ассалому алайкум дӯстоне ки аз дуру наздик маро ин дам тамошо мекунанд. Инак шурӯъ мекунем бар пахши мустақим. Албатта як эълони хурдакаке буд, мехостам барои шумо зикр карда бигузарам, то ки сарсон нашавед. Хусусан ин ба онҳое дахл дорад ки дар РВП ё ВНЖ месупуранд ва дар ҳудуди Москав ҳастанд. аз 29 декабри соли гузашта гӯем, як прикази МВД қабул шуд ки ҳар касоне ки мехоҳанд ки ба РВП ва ВНЖ ҳуҷҷат супуранд, ташхиси тиббияшон аз ҳамон духтурхонаи давлатӣ бояд бошад. Духтурхонаи давлатӣ бошад, бисёр хубтару беҳтар буд. Дар ҷое ки шумо месупуред, аввал рафта онҳо аз худи онҳо пурсед ки дар куҷо бояд бисупоред. Дар Москав бошад, дар худи Москав бошад, дигар ягон ташхиси тиббӣ, яъне ҳамун справкаҳои медсправкаҳои дигар ҷоя қабул намекунанд дигар, ғайр аз худи Сахарова. Москва, Московская область фақат ҳамун мебиёед, дар Сахарова шумо мегузаред, ташхиси тиббиятро мегузаред, нархаш қимат аст аз 5000, 6000, мумкин 7000 ам карда бошанд. Мегузаред ва пас аз он бо ҳамон ҳуҷҷати духтуре ки ба шумо дода мешавад ба РВП ё ВНЖ супорида метавонед. ғайр аз одамоне ки ҳатто аз 29 пештар, мисол 28 шумо дар ягон частни организация ҳамои чиётона гирифта будед, коғази духтуратонро гирифта будед, онҳоро ҳам қабул накарданд. Чанде баҳс бо ман шудагӣ буд дар ин гирди мавзӯъ. гуфта будем ки мо ки охи ҳоли қонун баромадагӣ буд ки мо гузашта будем ташхиси тиббиро, он вақт шумо қабул мекардед, бисёр равно қабул накарданд. барои ҳамин эҳтиёт шавед. Худатон хуб медонед ки дар Москав ҳар як моҳ, якуним моҳ пас бояд интизор шуд ки то ки ҳамун ҳуҷҷатҳои худро бисупоред. Бо худо накарда ягон ҷош хато бошад, агар боз шуморо мегардонам, бо як моҳ, якуним моҳи дигар шумо интизорӣ мекашед. ва сарсон нашавед. Касоне ки рӯзҳои наздик ба РВП ва ВНЖ супориданӣ ба Сахарова мераванд, хубтару беҳтараш раванд, аз нав як бори дигар ташхиси тиббиро дар худи Сахарова гузаранд ва ҳуҷҷаташонро иваз кунанд, то ки сарсон нашаванд. мегузарем дигар ба шурӯъ мекунем ба саволу ҷавобҳои ҳуқуқӣ. рақамҳое ки дар экранҳои худ шумо мебинед, ман телефонро фаъол кардам. ҳам метавонед ҳам тариқи WhatsApp, метавонед ҳам тариқи телефонӣ занг бизанед ва ба суолҳои худ ҷавоб бигиред. як чизи дигорро нагуфта намонад ки бисёриҳо ҳолиам фикр мекунанд ки пас аз якум ҳамун нархе ки 5341 рубл буд, дар баъзе ҷоҳо 4000 чанд сум буд, пас аз якуми январи соли ҷорӣ сар карда, аллакай ҳамин сол гӯем, сар карда аллакай патентҳо дар қариб дар тамоми манотиқҳои Русия қимат шудан. Касоне ки кам супуридагӣ ҳастанд, хубтару беҳтараш даплачивад кунед, яъне ҳамун маблағе ки мисол 5341 сум месупуред, то 5900 сум бояд супуред, ҳамун маблағи носупуриданатонро супоред. Хеле намешавад вақте ки шуморо пулис дастгир мекунад ё ягон дар ягон проблема меғалтед, аллакай шумо мебинед ки патенти шумо аннулировать шудагӣ аст. ба ҳазур бодиққат бошед. Шумо метавонед ҳамун тариқи Сбербанк ки вақте ки месупуред, тариқи Сбербанк шумо редактировать карда мешавад ҳамун нархашро. Редактировать, агар ки натонед, дар худи Сбербанк рафта супоред. ба чандин касо аллакай паём омадагӣ аст, сообщение омадагӣ аст ки агар насупоред, платёжкаи шумо маълум нест, мисол агар насупоред, агар аннулировать мешавад ва пас аз оне ки ин паём мебиёяд, шумо муроҷиат ба Сахарова ё ба дигар ҷое ки патент медиҳанд мекунед, аллакай мебинед ки аннулировать кардагӣ ҳастанд. алло. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Саломатин сада. Ташаккур. Я савол доштем. бошад. Личный кабинет барои патент чиқадр тафтиш кунем?
бародар Что уж, личный кабинет албатта баъзе вақт мешавад баъзе вақт намешавад ҳарчанде ки ман мушоҳида кардам дар личный кабинет охирон вақтҳо ягон базаи шумо нест. не, ман тафтиш кардам, акаҷон, ному фамилия, отчество. Ному фамилия отчество мебурояд, тамом дига патент аннулирован, не аннулирован, оплачен, не оплачен, ҳичи намебурояд. Только вай дата буда ки ваш номер телефон, серияи патент, тамом. Тамом Тамом. ҳичи намебурояд. Бале, ман ҳайрон ки барои чи ин корро кардам, ба ҳар ҳол чунин будааст. ин хеле вақт шуд, ин мумкин 1 сол шуда бошад ки чунин, мумкин 1 сол зиёд шуда бошад. раҳмат кардам акаҷон. Майли, худоҳофиз. Алло. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Бале, бале. Aka, to'g'ri mutli akdim, yo vaqt chorasi. Tez gap zaned дар пахши мустақим қарор доред бародар. Akajon, ana 2011-2012 departat kardam, pasport alish kardam, omadim to 2016 mohoy sentyabr va fevral ki departat dashidam. Ham jastuda departat kardam, ro'y kardam. 2012 бошад то 2017 ҳам мешавад. Akajon, 2016 to hamirda diga pasport khatimi maqsad hamir taxir darasam pasport qo'ydim. Hamu dasne broma patent, hamu pasporti peshina departat dastaki. Xay. Ana yo gırstanacak, uca kararsa следователь bit, kibi diagnoza bit, ro'y karam atchadi megistagi. Bu gırstan proverka karan fakat pasporta proverka karan chikaran. Ustan juda zindagi mekane, ustan lubesida. Abram kubra atchadi pale chopa bit das metoda buk dalshivu. Ana amu lubesibdagi MVD gu fayro dodmekana holi. бародари азиз, шумо алиш карда бошед соли 2012 қонунӣ алиш кардагӣ ҳастед, дар ягон ҷое ягон чизе нест дар ин ҷо, шумо ҳич намекунанд. Шумо онҷо меравед бо ҳамон қоғазаке ки дар даст доред ки алиш карда шудааст, баъд дар баъза шумо иваз мекунанд номунасабатонро. Чунин буд ва чунин шуд гуфтад. Ali fakat suratime bir dost vapşe dane bilen pasport khudum bidagi azon khidma chaqash dagi na bidam. Vay departat. Tu yagon nomu familiyai diga kas kati omodagi. Hamta buro tez monda raft Tojikiston. Oho, in tu jinoyat sodir kardی ҷурат чико карди суди? Ягон оғил набошад ки кай вақте ки дароед, кай вақте ки буроед охи. И коротон. Вай паспорта темоши депортатсияд майлеш ки буд шудаги аст, ту вабше дига номунасаб кати омодаги асти, ту я мехапанд та унҷа мери. Ту да номунасаби вабше леви рафта ту патент гирифтӣ? Спориди? Не, вай паспорт депортат шудаги ай дига касбо. Ози бидаги ай худма. Ай худуд боша агар ай депортация шудагӣ ин соли чанд буд? Соли 16 депортация шид. Ана паспорти худум кати 2015 то ҳамирӯз омадам. Ҳамирӯз проверка кардам, ҳаваи паспорт буромад. Хай рав яке агар хеле боша агар рав гу ки ман депортация шудагӣ несту, ман намедонам гу ин ки ай гу. Суратум буромад не ки. Хай буромадан кати буромад, у вас какая-то ошибка гу вместо меня кого-то, вместо кого-то меня ввели туда. ҳамхелӣ мешава, баъзе вақт ҳамхелӣ мешава ки ту вабше намедонӣ, мисол документҳо аралӣ шуда меравад, номи итра даӣ мезана, номи вая даӣ мезана, ҳамхелӣ карда меравад дига. Леви кати. Леви кати ҳама чиза спурдагӣ будӣ. Рав гу да ман вая намешиносам гу, намедонам чӣ хеле шуда. Тамом, ҳамин гапта без. гӯшку ҳозир ту шӯрбои оша хеле аралаш карда партофтӣ. Якта авусу мегӣ, якта ису мегӣ. ҳамин гуфтесам ку рав гу ки ин ман нестам. Ман намедонам чӣ хеле ғалтида. Мана ҳамун вақтҳо қапида будан гу. Фаҳмидӣ? Не ки документҳои ман соз буд гу, ман ҷавоб додам.
اگر همین رو به فایروت کنن اول چی بگم شما برای که نرم همیشه охи гуфтестам ку мери аку чӣ кор мекунӣ همین شدگی هستن یگان بار همین конечно ҳар вақт мешавад хеле ҳамин шумо ҳама вақт приключение мекунед шумо фикр мекунед ки ҳамин тоҷикистонда ҳар коре ки карда мешавад дар инҷа ҳам карда мешавад ҳамин коркатӣ мекунед дар худтон приключение мекунед дар сартон як балоя мебиёед ба ҳам чӣ кор кунам мегӯед тамом мегӯм гуфтестам ку ман ба ту як гуфта истодам ки рав гӯ ки ҳам хеле ман намедонам ай ман номи ин ман нестум гӯ номи насаби ман и айгу ман намедонам ин чӣ хеле дар инҷа ғалтида айгу мана проверка он вақтҳо карда будам ҷавоб додам гӯ отпечаток гирифта паспорт худам 2011 омадагӣ нестам ба паспорти худам 2011 якум бора депортация шудам ҳамон паспорт авроз кардам нигоҳ кун да гӯш кун ҷура нигоҳ кун паспорти худат кати омадӣ депортация шудӣ рафти як паспорти леви кати омадӣ леви кати ҳам қапидан депортацият кардам ана ку нигоҳ кун ҳоз ҳамон қадар мана калама гаран кардӣ ки леви ҳам кати қапидан депортация кардам имрӯз рафтӣ ки даниёи левит биромад ана ку вақте ки фарёд кардам гӯ ки я не понимаю как я тут оказался меня проверяли гӯ и отпустили фаҳмидӣ дина не ҳамун вақта гӯ ҳамун 4-5 сол пеш гӯ манам хеле проверка карда сар дода будам ин ман нестум гӯ ин ман нестум ин ном фамилияи кияй гӯ ин кияй ман намешиносам ҳамун левия гуфтесам гӯ ки ман нестум гӯ обязательно фарёд мекунам та бача чо кади ту нарай агар уголовный дело мекушонта роста метиҳанда ба гунаҳгор мешӣ хай парто бира дига намебиёӣ ҳамита просто мегум таку ҳамита рав гӯ ки я как это я оказался здесь это не я гӯ отпечатка нишонта меня короче проверяли гӯ но это не я тамом мале хоб бародар алло ва алайкум ассалом ташаккур امیدوارم خوب است. اکجا یک سوال داشتم. من اکجا من طول 6 سال میشه در فدراسیون روسیه من طول تاجیکستان رفتم اکجا من طول 3 سال RVP داشتم و پس از RVP من نزدیک سیگریتم اکجا اون روز یک سال من همین ملیسیای روسیه اگونگو پرورکن کردم اون روز من در وارد دستگیر کردم این پرورک کردم میگم کار بود اکنون ویزی من 5 سال محکم بوده است. شما چی نروشنی کرده بودید که؟ من اکجا یگان نروشنی نکردم. به دکومنت گشته چی کرده؟ به دکومنت نگشتم اکجا من نزید دارم من. نه به رجیستراسیا یا اویداملین نکرده بوده چی کرده؟ دو یگان جو با اشتراف کرده بودن شما. یک بار با اویداملین RVP من کردم که اشتراف سپریده اویداملین کردم. من نزید سیگریت دادم اون رو خط دادم میگم که ویزی من 5 سال محکم بوده. خیلی از من نمراتون رو نوشته میمونم با من زنگتون میزنم صحبت میکنیم که برای شما چی کرده هم برای من در اونجا عادل من گفتم من 3000 دادم من 100 دادم میگم که مثل باید بینی ویزی من 5 سال محکم ده. نه استاتیا چند بوده سوخی؟ استاتیا نه دوستا یک ادوکاتی گفتم مکجام 50000 میده من گفتم چه ممنون ادوکات چیکارم با مسئول با چی شما بیام حالی من نمرات هم نویسیم بیا خیلی حجتات تفتیش میکنه میبینه میفهمونی بسیاری شما بسیاری گپا نمیگه بعد میگه که اکم هم خیلی کردگی بودم نه من اکجا من خودم در یک فیلم اسیستان کار میکنم من یادم نروشنی ندارم اکجا همه 76 32 نمره شما بله خب شما در کجا قرار داره ما در شهر ورامش قرار داریم اکجا خیلی مال به هر حال صحبت میکنیم واتساپ داره در این نمره نه اکجا دیگه نمرم دو واتساپ داره خیلی به هر حال صحبت میکنیم مالی
майли акаҷон. номтон чӣ? номам Самир акаҷон. майли хоб Самир. майли саломат бош. лабай лабай салом алейкум бародар. ва алейкум ассалом. Чӣ? Agar ay patsiyasa şaşı muad bistore buzgar u film sechol buzgarat hiç yanadora. бародар бисёри вақт аннулировад мешавад. 50 на 50 гӯем. ба ҳар ҳол спуре ягон ҷо официально кор кунед, агар ҳамон ҷои официально коркарагиётонда аннулировад шудагӣ бошад, агар письмо мебиёяд ки ҳамин одам аннулировад шудагӣ аз патенташ. ягон милисия гӯед проверка мекунад. чӣ хеле шумо бояд ки спуред мутобиқи прикази наве ки буромад аз 29 декабр аллакай сар карда дар муддати 2 моҳ 60 рӯз, яъне шумо бояд ки трудовой договор ё трудовой соглашение оварда спуред. ҳамин моҳ охирон мо барои тамоми одамое ки патенкати кор мекунанду трудовой соглашение ё трудовой договор кардагӣ нестанд, патентҳои онҳо паси якдигар бекор мешавад. мекунанд. то охири моҳа шумо вақт доред ки рафта трудовой соглашение кунед ё договор кунед ва ба ҷое ки регистратсия кардагӣ аст бурда супоред. аннулировад кардана сар мекунанд акнун. фаҳмидед? майли хоб. алло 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 ва алейкум ассалом. Savol do'stim boshim. бошад. Bu yak دو سوژیک به رجیستراسی گشتگی مکرد رجیستراسی ما تمام شدگی بود خطی پاسپورت رو تری پیشنهاد داشتیم کنسولات وقتی ما سفارت کنسولات پاسپورتی زنگ پاسپورتی نو گرفتیم карантин саржи دیگه نتونستیم граница граница گذاشته اوز پاسپورتی نو به دست ما داریم یکم رجیستراسی نداریم پدر ما شهروند روسیه میخوایم که در شهروندی بسپاریم همین برادر عزیز شما пересекать граница حتما رفت آمدنتون در کار граница رفت آمدن در کار بعداً رجیستراسی کردن در کار регистрация шаҳрвандӣ не ВНЖ меспуред. хоб ВНЖ да агар исе барам бисфорум ака штраф мекунам лозим не охи чӣ лозим аст охи депортация спокойно мегирам депортация мекунам штраф намекунам ҳам штраф мекунам ҳам депортация мекунам мақсад падарам монеа шида наметавонад шаҳрвандӣ ҳам бошад чаки не акун падаратон монеа мешавад бовая гираб жалбот кун бо суди болои равои қадри дига да чӣ лозим да шумо ҳамин 5000 10000 да равед ягон ҷо биёед ҳуҷҷатотонро дуруст кунеду ба ВНЖ спуред тамом. Я мегум агар граница бигзарем яки мисол граница намонанд омаданӣ проверка кунед пеш аз рафтан. баъд дар вақти спурдан ака ки бизанам брош ягон гап намешавад мехоҳам кӯхонро базаш охи не охи ва ё хеле чӣ обязанности кофта надорам хеле ва ё ам хеле буровардан мегирам шумо ам печата мезанам мебуроед мерем охи шит хуб тариш граница гузашта накам дига вариант надоре шумо дореду мисол рискованӣ ба майли авс телефона кушай бародар алло салом алейкум ако ва алейкум ассалом чӣ шумо саломатон ако ташаккур ако я хабари али чила фаҳмидем мегӯям ки семафар патен алиш медани хем мидани гап роста ё не ина он кампирои тоҷикистон гуфтагӣ дига ҳамин яхе ҳамин бачаҳои мардакҳо мебинам ҳамҷо кампирак мешаванд баъзи бачаҳо мебинам кампирак бадашдаги не ҳамун кампиро акси кала ба шӯрбо задагӣ кай гап нест ако ҳазор раҳмат
فضای خداوند باشد. رحمتای کلام خدمتتون باشه. تشکر. برادران که کتی همین کامپیوترهای تای پایین دام میشنید. التماس همین هر گپ آوازه نکنید. هم از پیش خودتون شما چی میگیره؟ خیلی همین آوازه کرده مردم رو ترسانده سرسان کرده. همین کارو نکنید. ای عیب شرمندگی. نمیدونید این تا گفته این تا گفته یک خیلی گپ کو اولش میفهمید دیگرش نمیفهمید همون اولی فهمیدگیتون میگید تمام دیگه همین ما کشه کرده میفهمید. الو. الو. بختیار. لبای. سوال خیلی نگاه کنید. خودم هفته دیگه پاسپورت میگیرم بعد پرسیلینی. Отам намшада переселени навстагиам. Отам фиктивни бракати бай кадагиай. ЭВП гирифтагиай. ЭВПша аннулировать кадан. Кай аннулировать кадан? Ҳинами чанд қапеш граница перескат кард омадад. То есть раш додам. Вот сауди хелаки чхай осонтара барои через паспорти ман вид нашиди паспорта ёки бамо переселене ки номша навистагиам переселени ҳар душам қариб як процесс аст. нигоҳ кунен вай переселени дар смоленскай мисол агар через напрямой паспорт бисворад дар либоҷо метавонам. Не, бинед, да. Напрямой паспорт спорда наметавонад. Ҳамун переселени кати шумо меспорад. Ҳа, вид на жительство дар куҷое ки ба қайд гирифтагӣ аст худашро, ҳамун дар он ҷо спурда метавонад. Мисоли дар Москва вай регистрация кунад, дар Москва вид на жительство спорда метавонад, правильно? Бале. Тамом сол. Раҳмат калом. Бале, худоҳафиз. яке да Москва ки қабул накардан ки переселени қабул накардан шумо мегиред то есть ВНЖ қабул накардан гиред ба ҳам переселени спуред. Алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Ака чапурсум аби патен имо қариб 10 мошидаги меган ду говор бояд куни ҳами договор кунем мешавад ё ки мегӯяд 2 моҳ патент гирифти 2 моҳ бояд договор кунӣ. Акнун федерални законам ҳамин гапа мегӯфт. Болои федерални закон бо ино як прикази дига буровардан ки бояд ки договор кунед. 2 моҳи дига мондагӣ бошад, хубтараш 2 моҳа гузаронеду пересечени карда биёед патенти нав кунед дар муддати 60 рӯз шумо договор кунед халос. Граница гузашта накунам. Бале, патентатон тамом шавад, граница рафта биёед. Бошад. Ҳамин венжера дар як шаҳри дига бисфори аюҷа получат кини биёед дар як шаҳри дига дар пропискамуни дар гражданство бисфори мешавад? Мешавад. Аюҷа учёт ҳичи намегирӣ дига? Ҳамин вақте ки нигоҳ кун да, вақте ки ту любой ҷода мисол Сибирда гирифтӣ венжера ва ту як ҳафта вақт дода мешавад ки ту бояд ки дар ҳудуди Русия дар куҷое набошад худатро ба қайд гирӣ, яъне ҳамун прописка регистратсия кунӣ. 7 рӯзи корӣ дода мешавад. ҳамин дар муддати 7 рӯз ту мисол Сибирда мегирӣ, мепари хона дар Москва, мебинӣ дар Москва печата мезанӣ, тамом. Аюҷа ягон чи намегирӣ, ягон чи давода намекунӣ, мегирӣ миёй тамом. Мегирӣ миёй, ҳа, як коғазш метиҳанд, ҳамун ВНЖ-та метиҳанд. Коғазша метиҳанд ки ставит на учёт в течение 7 дней. Рабочий день. Раҳмати калон акаҷон. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ако, як кори ман мушкилие ки мананда 5 сол пеш маъросига депортация шудагӣ будам ва оилам паспорта гешт ба қарибӣ гет алифкум депортация ма адо шуд виёда музаккари пирагӣ буд. барои ҳамин ман
ҳозир мигратсиони картамо гум кардагӣ ва приписка кара натунистод я мигратсиони карта процесс шудааст. шумо депортатсиятон тамом шуд? Тамом шуд. Чанд 5 сол тамом гузашт? Гузашт, 5 сол гузашт. ҳозир дар дастатон чӣ доред? Шумо депортатсия будед, дар ҳамҷа гаштед? Гаштам, адо шуд. Ана ку бинед, ягон кор накунед. Рост пересечени меред, мебиёед, ҳамаша аз нав мекунед. Тоҷикистон рафта мебиёма? Не, инҷа фарқ ғайри Беларусия куҷое ки хоҳед равед биёед. Фарқ медорад. Ҳамин бурумуду гашта даромадан мешад 90 рӯз бурумуда шудан. Нигоҳ кунед, да, шумо бояд ки буроед. Агар ихи қонунӣ гирем, гашта даромадан цел визита работа занед. Цел визита вақте ки работа мекунед, медароед, аввал патент мекунеду, баъд дигар будубошти шумо қонунӣ мегардад. Патентро метиҳам ба шумо. Будубоштатон ки қонунӣ шуд, баъд аз паси 12 гражданство мешед. Ҳамин 90 рӯзу берем бурумудан накунем. ҳамин рӯз рафта пага биёед, ман гуфта истодам, ҳамин рӯз рафта пага биёед, фаҳмидед? ҳамин рӯз рафта пага биёеду фақат целат работа нависеду патент кунед. Патента ки гирифтед, шумо метавонед ки сразу баъд уже будубошти шумо мутобиқи федерални закон 115 қонунӣ мешавад. Фаҳмидед? Оилам паспортдор кӯдакам, се кӯдакам паспорт шаҳри российский. Ина будубоштатон қонунӣ мешавад, сразу через кӯдакотон мегиреду ба ВНЖ меспоред. ВНЖ ки гирифтед, баъд аз пушти оилатон шумо паспорт мегиред. фаҳмидед? Аввал кӯдак кати мегиред ВНЖ, баъд оилатон кати паспорт мегиред. се сол гузаштагӣ аст ЗАГСи шумо? Хеле. Ман ҳозир фақат амин нашмивай будам ки баъзе мардум мегӯяд пересечени гӯш кунед бародарҷон, як гапа чанд бор такрор накунам. Пересечени рафтед, омадед, сразу патента гирифтед, фаҳмидед? Фақат то патента гирифтана як ҷош истед ки шумо нақабман патента ки гирифтед тамом. Патента ки гирифтед давида карда баъд мебаред ба ВНЖ, тариқи кӯдакотон месупоред. тариқи кӯдакотон месупоред, тамом, халос. Майли. ҳозир якта бародаро занг зада истодан, якта экрана хонам хеле бисёр нависидам. Салом алейкум ака, як савол барои ВНЖ. Бародарам ВНЖ дорад, айни ҳол дар Тоҷикистон 6 моҳ истода мебиёяд. Россия даромада боз Тоҷикистон ба рафтанӣ мешавад? Ҷавоб диҳед илтимос. Исомиддин Бобохонов, не бародари хел намешавад. Саросар бояд ки аз 6 моҳ зиёд беруни Русия набошед. Дар куҷое ки бошед, дар як сол, дар 365 рӯз 6 моҳаш метавонед ки шумо берун бошед. аз 6 моҳ ки бисёр шуд, метавонанд ки аннулировать кунанд паспорти шумо. Шумо фикр накунед ки ВНЖ дорад, хай 6 моҳ мерад, меистаду мебиёд, як рӯз меистаду, хай худаша нишон метаду, гашта меравад. Мегиранд аннулировать мекунанд. Ориён Нажот. Салом вақтовар, WhatsApp надорам. Шунидам вазорати корҳои Русия лоиҳаи қонунро тайёр карда истодааст ки касе дар ВКД давлатӣ бегона хизмат кардааст ва шаҳрвандии Русия қабул намешавад. Рост бошад бародар, лоиҳа тайёр шудан ин маънои онро надорад ки вай қабул мешавад. Оле кай ки барояд, баъд мефаҳмем ки қабул мешавад ё не. Барои чӣ ки ина бояд ки Госдума 3 та гузариш дорад, 3 бор бояд ки тасдиқ кунад. эн дар ман запрет буд, адо шуд, мигратсиони карта нест, прописка карда метавонам ё не хубтараш убури сарҳад кунеду баъд прописка кунед ки ҳам хақиқат бидан депортатсия мекунам, 5 соли дигар хориҷ мешед. Ҳоҷи Акбар Худойдодов гуфтанд ки дар боҷаи энерия гап зан. Энерия ин насити русского языка дар назар доранд. Касоне ки РВП ва ВНЖ дорад метавонад ки дар як сол як маротиба рафта экзамен супорад. Экзамен ки супорид ба гражданство ба ӯ дода мешавад.
дар Москва, Московская область очерата рафта дар Сахарова мегиред. Вақте ки очерата гирифтед, рӯзатон ки аниқ шуд, собеседование мегузаред. Ягон дар собеседование ягон чизе нест ки мисол ягон регламенте нест ки аз рӯи ҳамон регламент кунед. Метавонанд ки якта аз осмон, якта аз замин савол кунанд. Якта аз ин су, якта аз су, якта таърих гӯянд, яке мисол ҷанги бузурга пурсанд, яке гӯянд ки сардафтари адабиёти рус кист. ҳамхелӣ карда метавонанд. Дар он ҷо бисёри хубтараш шумо гуфтори хуб дошта бошед, красивая реч, грамотная реч, баъд гап зада тонед, дар любой саволҳо ҷавоб дода тонед. Як вақтҳо ман худам хеле гузаштагӣ будам, дар мавзӯи ман омодагӣ буд, дар сета тема собеседование гузаштагӣ будам. Как устроить своего ребенка в детский сад, вы хотите приобрести бытовую технику, общение с консультантом, или к вам подошел консультант, что-то Амхели будет, як дигаш любимый фильм будет, рассказ о любимом фильме Амхели. Яки Амхели шуд, неки мана гуфта будан ки шумо тайёрӣ бинед ба аз шумо сардафтари адабиёти рус ва ёшона меспурем. Ман ин қадар давай тайёрӣ дидам, унҷа рафта будам ки аслан дигар чиз будааст. Барои он тайёрӣ дидан дар кор бисёр хубтару беҳтар ин аст ки бисёр китоб хондан дар кор, баъд вслух мисол баланд китоб хонед, ҳар рӯз 10 варақ китоб хонед, забонатон бурро шавад ки дар намонед вақти гуфтан. Як қиссаи хурдакакро гуфта мегузарам. Як шогирд доштам, апаш гузашт Амхели, дар Московская область хато накунам гузашт. Вақте ки дар коридор меистад, дар ҳамон коридор меистад, кати телефон ҷанҷол мекунад, ба забони русӣ кадом коргараш кати ҷанҷол мекунад ки вақти ҷанҷол кардан як мардаки салитни мегузарад, вай мегӯяд ки куҷо рафта истодӣ, мегӯяд ки ман ҳамин кабинет рафта истодам. Баъд телефона поё мекунаду ҷанҷол мекунад ки мо одаме, мо инҷа очират истодагием, ту чӣ ҳақ дорӣ ки беочират дар он истодаӣ? Вай мегӯяд ки ман ҳамхел просто ман кори худам кати ман ба шумо дах надорам, ман экзамен намеспурам. Ҷанҷол мекунад, мегӯяд ки мардака маҷбур мекунад ки дар очират истад. Хулас мардак дар очират намеистад, медарояд. ба ин ҳамин худи духтарак вақташ мерасад, вақти экзамен шуда очираташ мерасад, медарояд ки ва экзамен калони экзаменгиранда худи ҳамун мардак будааст. Мардак мебинад, механдаду мегӯяд ки шумо бисёр хуб супоридед, хуб гап мезадаед ба забони русӣ, шумо гузаштед мегӯяд. Ҳамхели мегӯяд ки гузаштед, савол наметиҳам дар шумо сия хуб метавонед. Ҳамхели кати гузашт. Ягон гуфта боз мегӯям, ягон регламенти асосӣ нест ки имина кати ҳамон шумо ҳамона хонеду дар ҳамон тайёр шавед. Дар он ҷо фақат бурро бояд ки гап занед, зебо гап занед, гапҳои кӯчакӣ набошад, ҳақорат набошад, диалектҳои жаргонои тюремнӣ набошад. ҳамхели хушрӯ, чотка, ясна ҳаракат карданатон дар кор ки аксентатон хеле кам бошад. метавонед ки гузаред. Як бори дигар экзамена барои очират гирифтан Сахарова меред, ариза менависед, рӯзи очират аниқ мекунам ва пас аз он мебиёед меспуред. Аз они Москва Большая Ордынка, хато накунам, аз они вай аз Московская область дар Люберцы меспурам. Алло. Алло бай. Алейкум салом. Ташаккур. Амин ман РВП гирифтам. Ира бо ҳар сол бояд дар уведомление чи ҳамихел бояд кунам? Бале. Амир ака баъд меган бояд ман ягон ҷода кор кардаиста бошам официалне штоби 20 000 бола ҳамихел бошам. Ман бояд рӯзе ки амира гирифтагим то ҳамон ина ман бояд чӣ дошта бошам? Шумо ҷои нигоҳ кунед. шумо ҷои корӣ дошта бошед. Агар ҷои корӣ надошта бошед, банковский счёт доштанатон дар кор. Аз банковский счёт шумо бояд ки ҳар моҳ ҳар сол бояд налог супоред. ҳар солаш где-то 30 000 мебарояд. Акун ҳар регион ҳар хел аст бародар. ай хел дигар хел ягон кор карда намешавад, фақат ами шумо официально бояд ки кор кунед. 2 НДФЛ мебаред. барои уведомление кардан 2 НДФЛ мебаред, дигараш ҳамон 2-3 ксерокопия, сурат, як заявление дигар менависед, халос, он қадар мушкилӣ надорад. агар ами течен ира ман 8 моҳ да уже бисупорам вида бигирам уже ира намекунам. Не, вида гиред аллакай ина намекунам. агар бале. Акаме барои вида супоридан бо чӣ дар кор мешавад? барои вида основание ами РВП
на основании РВП ҳамон ҳуҷҷатҳое ки дар РВП супурдед видам ҳамон ҳуҷҷатҳо мешавад тамом. Не ЗАГС кати дар агар ЗАГС ҷудо кардагӣ бошад дар кор не на основании худи РВП ба ВНЖ месупуред, не ки дар онҷо доход указат мекунед аз справка якта дар банк шод мекушед, хато накунам минимални бояд дар Москва бошед агар 160 000 буданаш дар кор хато накунам агар мумкин ки ягон қадаре зиёд карда бошанд намуна мегиред справкаша тамом халос справкаи пулакӣ мегиред. Майли худоҳафизтон. сари бегай партвен сари бегай партвен. салом алайкум додар. одаме ки дар Москва бошад нохост визаша маҳкам кунад регистратсия карда метавонад, не нохост маҳкам кунад нохост маҳкам кунад агар ҳамун регистратсияе ки дошта бошадам аз база мебарорам. на танҳо регистратсия карда намешавад, ҳамун будагиша мебароранд аз база. алло лабай. ва алайкум ассалом. ташаккур. یک چیز پرسم من وینژه دارم با هم استودنت هم مکتب خونسیم و علمسیکم که میتونم مکتب هم هست من پاسپورت سرخ سپردم میتونم یا نه؟ носитель русского языка кати метавонад. носитель русского языка ин вай меход фақат барои винЖ гирифтагиҳо намешавад? барои винЖ гирифтагиҳо мешавад меход винЖ навистикум рушба ҳанохи агар винЖ надошта бошад наметавонад намемонад. носитель русского языка месупуред НРЯ ном дорад, меред экзамен месупуред, онҷа суҳбат мекунам бо шумо, суҳбате анҷом медиҳанд. агар гузаштед нагузаштед воя соли оянда месупуред. не хеле чизо бошад ман ҳаст хора агар амактаб справка гирифта мекунед чокор кардан ягон ҳеҷ чӣ намекунед, меред очират менависед венҷетан ҳукати меред медаред тамом. хуб раҳмат кажон. маълаш бародаро дар экран нанависед, дар хубтараш. ташаккур. занг занед хубтар меистад, барои чӣ ки мо ӯзи экранма мерасам, экрани ман меҷумад, баъдана хонданаш камтарак проблематична. алло. салом алейкум. ва алайкум ассалом. خوب است. تشکر. Амин чира пурсидем масалан гражданство амин основани додар ака амин чиро супурда метавонад я дигар шумиринде не додару акаю ино кати намешавад, не ки ба ҳар ҳол шумо вақте ки указат мекунед метавонанд ки бартарият пайдо мешавад мегӯянд, ба ҳар ҳол бартарияташ ҳам надидем. ягон чӣ надорад дига ман осонӣ надорад дига ман додар ака супуридан бартарият пайдо мекунад мегӯям ко шумо квотава месупуред, квотава указат мекунед ки мисол ман хеле додар бародар дорам граждани Россия. ман худам граждани Россия метавонам алон додаром чӣ кунам? Не, шумо падар ё модаратон мекунед, падар модаратон дар максимум дар муддати 1 сол мегиранд паспорташонро ва аз паси паспорти падари модари шумо баъд дигар ҳама гирифтан мегиранд. бигзор 101 сола бошанд, ҳеҷ гапе нест. чира ҳамин заграни Россия не тоҷики рафтан мешавад Тоҷикистон? бале мешавад. мо як чизро донистам онем ки соглашени созишнома ба фикрам мешавад тоҷикияти соглашени
Россия барои душарвандӣ танҳо бо Тоҷикистон дорад, Тоҷикистон барои душарвандӣ танҳо бо Русия дорад. Яъне дар ҳамун соглашениям навистагӣ аст. Дар ин ҷо ягон противоречиши хеле фактор намешавад. Шумо метавонед ки рафта омада Англия, хоҳед ин паспорт катӣ, хоҳед вай паспорт катӣ. Дар ин ҷо ягон ҷинояте ҳам нест. Ягон кас бояд ки шумоя пеши роҳи шумоя гирад. Раҳмати калом баъд як чиз дигар пурсем бахшиш. Барои ҳамин кор ҳамин дар ҳамин Россия мисол ҳамин кор дар мондан мисол орган ҳамин барои граждани яктарафа ё дутарафа ҳам шуда мегирад. Бародар ҳамун чиз дутарафа ҳам мешаваду не ки хеле депутату одамое ки мисол чӣ доред намешавад. Баъд военниҳоя маҷбур месозанд ки яктарафаша ё аннулировать мекунӣ ё мотия аз кор берун мекунӣ. Не, военни Министерства обороны кати ФСБ дар назар дорам. Акуман рости гап милисаҳоям мумкин ки нашавад. Зеро ҳамин қонуна ман пуррагӣ хонагӣ ҳам набудам. Ман то он ҷое ки медонам барои военниҳо як приказ доранд ки ино набояд ки двойное гражданство дошта бошанд. Ба ҳар ҳол хеле нигоҳ кунед ки двойное гражданство созишнома Минское соглашение ҳамун соглашение аз қонуне ки даруние ки ҳаст боло меистад. Фаҳмиде? Дар ин бора худи конститутсияи Русия гуфта мегузарад. Дар инҷа хеле як нюанс шуда мешавад ки як қонун мегӯяд ки ҳеҷ гапе нест, як приказ ё як қонуни дига мебуроранд ки не набояд ки инҳо дошта бошанд. Аз шаҳрвандӣ хориҷ шудан боз мо мисол наваи 17 ба медорем 18 сола аз Тоҷикистон рафтан ё аз Россия? Не, аз Россия хориҷ намекунанд. аз Тоҷикистон хориҷ мекунанд. Барои хориҷ шудан аз шаҳрвандӣ шахсан имзои раиси ҷумҳур даркор просто так шумо гирифта хориҷ намекунанд аз шаҳрвандӣ. Холос ҳамин чи бод рафтан дар кор Тоҷикистон барои хориҷ шумо як нафар гуфт ки рафта аз посольство рафта чикун шумо бо шумо одам анехта пурсам ина не посольство охир посольство хайр равед пурсед онҳоям ҳамин гапҳои мана мегӯям ки Тоҷикистон рафта кун. Агар ягон посольство ягон навигарӣ нашуда бошад. Не одами ҳамин худи ман бура ҳамин котим наваминам тамом карда ҳамин институтами намефаҳам пурсам хеле пурсид ки мо мешад рафта чия пурсидан посольство пурсид ҳаминҷа снимат кардан мешуда бошад намешуда бошад. Як снимат намекунам. Малаш хоб. Майли. Алло. Алло. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. бале бале акаҷон шикурте мумкина бошад. акаҷон ҳамин нами ба наздикӣ чӣ кардем РВП супурдем ака не 28 гузашта РВП супурдем ака ки ҳамин такси кор мекунем ака ростига такси кор мекунем пеш садавода ака ҳаминҷа ҳамин рӯз қабидан як гаи қабидмон се штраф патрият нависимон мақсад ята мушкил надорӣ ята аптечка надорӣ ята бояд чизи дига сета охари нависон ҳамин РВП мада мақсад ягон чӣ мекуна халал мерасона. Акун РВП кай супурда буде? 28 моҳи гузашта я 10 рӯзам нашида буди 10 рӯз мумкин шаге. Акун медуна чие ҳамуна гире ҳамун сета штрафи ки кардан ку шуморо гиред абжаловат кунед ки вақт кашол ёбад. РВП ки гирифтед баъд дигар запрет амонан даводав карда кушода мешавад. РВП-ра не штрафоя штраф 10 рӯз вақт дода мешавад ки административни штраф 10 рӯз вақт дода мешавад ки шумо абжаловат кунед ва ёя.
بله اولا نمیشه که بسپوریم مثلا 5 روز 6 روز بعد نه سپوریدن شما просто میگیرید میسپورید البته سپورید و هر حال شما جلب کی کردید و سراز بازه دادن میروه جلب کنم کو تو ارپی رو بگیریم بعد ارپی بعد نه همین 10 روز وقت دارید که شما همون جلب پارتید суд да жалоб кунед ҳамҷа ҳаст ҳамҷара мисол дар куҷо кардан шумоя гирифтан дар садовод кардан садовод хато накунам агар судуш люблиное ҳамҷа менависед люблинский районный суд города Москвы от гражданина Таджикистана Эшева Тоша номер телефона такой жалоба просто жалоба нависед такого-то числа такой-то сотрудник меня оштрафовал по статье такой с данным решением или данным административным решением я не согласен. Прошу отменить данное постановление. Подпись дата анхели ҳам қадарак гуфта нависед тамом ин озиман аз баъди 45 ҳами ба даст менависӣ мебарӣ ба суд меспорӣ тамом фаҳмидӣ ина баъди 45 минут ман гап задагим ҳамхелӣ мешавад шапкаш ҳамхелӣ мешавад Люблинский районный суд, Нигокун, Люблинский районный суд города Москвы от гражданина Таджикистана Джумаева Бахтовара Фалончевича, мисол. Телефон такой, заявление или апелляционная жалоба, или просто жалоба, меневси. Баъд ами жалоба поён мобайнда меневси, ай поёнуш бо меневси ки например, 6 февраля 2022 года сотрудник ДПС такой батальона такой внес постановление по номеру такой, где я признан виновным. С данным решением я не согласен, прошу отменить данное постановление от такого-то числа. Подпись и дата. هیچی نمیکنم مالش هر یک штрафта یک таи меспури се та жалоб менависи люблинот мумкин қабул накунад ҳозир қабул накардаистанд агар қабул накуна агар нигоҳ кун жалоба нависти нигоҳ кун гапа гӯш кун нигоҳ кун фаҳмидам гаишникои куҷо будан гаишникои намедонам куҷо будан ки регион мошин пошинам метишан суратша дорум сурат гирифтам гуфтам неможе битар гуфтам майла шу гӯш кун гапа ҳамин жалоба навистӣ фаҳмидӣ дар жалоб ҳамун протоколоя копия куну мон ҳар як жалобда як протокола копияша мемонӣ мебарӣ через почта роҳӣ мекунӣ Люблинский районный суд судя худуд фарёдуд мекуна ба зангуд мезана мега ки фалон рӯз суда биё мале худоистон кунам мале алло лабай салом алейкум ва алейкум ассалом акай бахтор ҳамни адди қонуни нав мега бромай барои студентҳо тамом кан граждан графтан наметонан ами рост боша ё не граждан ки мегай не нигоҳ кун рачка бахшиш аймам шояд ки калон бошӣ чиз қонун лоиҳаи қонун пешниҳод шуда истодааст ки одамое ки мехонанд ба онҳо РВП ё ки ВНЖ дода мешавад то охири тамом карданашон ин як аз ин пеш қонуни дигае баромадагӣ буд ки одамое ки государственни ҳамун давлатӣ донишгоҳ ё донишкада ё коллеҷ русияро тамом кардан бо дипломҳояшон метавонанд ки РВП ё ки ВНЖ гиранд به این سوال هم که در همی ابشجی زندگی میکنیم اونیورسیتت رجیستراسیا کرده
Lekin man страховка накардам. Метавонам мира аннулировать кунам регистрация мара ё не? Вай страховкаи шумо дар онҷо навистагӣ ба фикрам добровольная страховка, правильно? Она добровольная, просто у сомо кен ами коронавирус шид ягон ёрдам накардам страховка. О, добровольная, ҳамин номуш худаш гуфта истодааст ки добровольная страховка, яъне бо хоҳиши худ. Хоҳӣ мекунӣ, нахоҳӣ намекунӣ. Амура маҷбур кунанд ки агар ки накунӣ ё общежитие холӣ кунӣ ё регистрацияра аннулировать мекунӣ. Майдусчон ягон чӣ не хеле ягон ҷо шумо гӯед ки дар вуҷуди қонун навистагӣ аст ки мисол ман страховка накунам, агар шумо мана регистрацияма аннулировать мекунед. Значит регистрация маузер дар бази дани боша мумкин. Дар бази дани хаста охи. Вай шояд ки соли гузашта бисёр паника буд дар гирди атрофи ҳамин коронавирус, барои ҳамин хеле карда бошанд, не ки ҳозир чунин нест ку. Раҳмат ака. Майли хоб. Алло. Ассалому алайкум ака бахтиёр. Ва алайкум ассалом. Бародар амин саволи мо бародари ки ҳозир занг зада оиди амин штрафе ки мекунанд депеснико. Чунон ки аз бачаҳо шундем ки барои амин сета ё чорта сета зиёд штрафе ки дар ту мешавад вақте ки агренсия вақти Тоҷикистон ватан мегардим қабран омаданда мегӯянд запрет мемона ё ки бародари азиз нигоҳ кунед да тибқи қонунгузори Русия да онҷо навистагӣ ки если иностранный гражданин в течение 3 лет совершает 2 и более административных правонарушений, у него закрывается въезд на территорию Российской Федерации в течение 3 лет. Дар онҷо навистагӣ шудагӣ нест ки шумо штраф 50 сум кардед ё 150 000 кардед. Дар онҷо гуфта нест ки шумо штрафа супурдед ё насупурдед. Аз 2 штраф сар карда дар муддати 3 сол шумояд метавонанд ки 3 сол запрет монанд. Вай шумо дар ин ҷо ҳастед, дар Тоҷикистон ҳастед ё мебуроед ё медароед, ин гап маънӣ надорад. Штраф кардед, компютер обнаружит кард, ягон отдели ФМС равон мекунад, отдел решение принимать мекунад, шумо запрет мекунад. Парна дорад ки супоридагӣ ё ки не? Бале. Хубтараш супоред. Барои чӣ ки насупоредам, вақти баромаданд вақте ки шумо намесупоред дар муддати 60 рӯз судебный пристав да мерад, штраф 2 карата мешавад. Пас аз он 2 карата ки шуд, шумо 2 карата штрафа месупоред, насупоред агар чӣ мешавад? Насупоред агар аз Русия ҳам баромада ҳам наметавонед. Ҳамхеле ад футболит мегӯянд ку, медонед чӣ ад футболит мекунанд? Ҳамхеле ҳолатҳо мешавад ки шумо запрет мемонанд, дар дастон уведомление метиҳанд ки дар муддати 3 рӯз ту бояд ки аз хоки Русияро тарк кунӣ. Вақте ки шумо мехоҳед ки хоки Русия тарк кунед, онҷо меред ки 10 штрафи шумо носупурда аст, таможни мегардонадатонад. На ба қафо рафта метавонед, на ба пеш рафта метавонед. Шумо ки дастгир шудед, шумо мебаранд ба спецприёмник, ҳамун спецприёмник дам гирифта мегардед то даме ки шумо штрафотуна супорану баъд гирану равон кунанд Тоҷикистон. Споридам масъалаш меспорим барои ки барои подават документ допустим мекунем ку гражданство. Барои гражданство кардан дар муддат дар 360 рӯзи охир, 1 соли охир шумо набояд ки 2 штраф кардагӣ бошед. Як соли охир мақсад штраф надошта бошад. Бале. Як хел вақт аҳамият наметиҳанд, як хел вақт ҳамхеле ҳамна аҳамият метиҳанд ва отказ мекунанд. Майли, худо бистон кунам. дӯстони азизам, тамошобинон, ҳамватанонам, ҳамзабононам, имрӯза мо пахши мустақимро ба охир мерасонед. камтар хастам ҳастам, рости гап аз кор омадам, бо кӯшиш кардам ки имрӯз чӣ кунам, пахши мустақим кунам. Худо насиб карда бошад ҳафтаи оянда рӯзи ҷумъа бо ман дар хидмати шумо дӯстон мешавам. ҳамавақт дуогӯ бошед. фарзандони худро ногуфта намонад, фарзандони худро вақте ки мехоҳед ки ба муҳоҷират равон мекунем, ҳадди ақал 1 солак забони урусӣ омӯзонад ва 1 ҳунар омӯзонед.
мусаргир шавад, устои мошин шавад, устои компютер шавад, устои телефон шавад. ҳам хеле омӯзед ки бисёр хеле азоб накашем. бисёр мо мисол азобҳое ки каштем дар болои сари мо азоб буд, ҳамаш ин аз худи мост. фаҳмидед? ҳамин китоби мо худамонро мо худамо бо дасти худ менависем. барои ҳамон илтимос бародарон ва фарзандонатон дилсӯзӣ накунед. Дилсӯзии шумо бераҳмӣ ҳисоб меёбад. якта ҳунар, якта забонро ҳатмӣ омӯзонед. Россия рафтанӣ аст. бигзор мусаргир шавад, бигзор мусаргир шавад, русия донад, тамом. агар дар як сол, дар як рӯз 2 калимаи русия ёд гирад, 2 калима ҳеҷ ҷое намегирад. 2 калимаи русия ёд гирад, дар як сол аллакай 700 калима зиёда аз 700 калима ёд мегирад. 700 калима басанда аст ки ба ҳазур муошират кунад бо инсон ва хор нашавад, нахеле дарбадар нашавад. барои ҳамин илтимос бародарон, ман ҳамчун бародари шумо, ҳамчун як аз ин ман ҳеҷ чӣ намегирам. ман просто ба ҳоли шумо, ба ҳоли миллат дилам месӯзад. аз ман ҳеҷ чӣ намегирам. аз ин ҷо ягон кас ман пул наметиҳад ба ин гапҳо. аз барои худо ҳамин хеле просто барои фарзандони худатон забон, ҳунар якта инаш ҳатман ва ҳатман кунед. ҳатман ягон вақт мо ба дегу тавоқшӯӣ, офитсантӣ, кӯчарӯбӣ, аробакашӣ, ҳазорҳо долларам тиҳам ки мо оянда надорем, мо оянда сохта наметавонем. ҳамин мисоли оддӣ вақте ки ҳамин мегиред, чӣ мегӯям, ҳамин мусаргир мешавад, як ҳунар аст. фаҳмидед? аз як ҷо пеш кунад, ама як ҷои дига меравад, кор мекунад. метавонад ки 1 сол, 2 сол, 3 сол кор кунад, як камтар зада шавад, ҳушёр шавад, забонро медонад, ҳунар дорад, метавонад ки спокойно дар як ҷоя гираду, як точка гираду, як точка кушоду, як дигар зиндагиашро пеш барад. ҳамхеле ман бачаҳое медонам ки синфи 9 хонда омадагӣ ҳастанд. чандамон бачаҳое медонам ки синфи 9 мактаб хондагӣ набуданд, тамом кардагӣ набуданд, мактабро хондагӣ набуданд. ҳамхеле ҳунар ба ҳунар ҳамхеле карданд. ҳозир мисол худоро шукр ки чунин тоҷикоям ҳастанд. ҳавои баландам бисёр нараведу, бисёри вақт хоксор бошад, ҳама вақт як мошинои зебо, як сарутани зебо, як мисол намуди зебо кати як намунавӣ шуда мегарданд. худоро шукр, ҳама ҳазор бор шукр. барои ҳамон мехоҳам ки сафи чунин шермандон бисёр шавад, сафи падару модароне ки камтар мағзҳои мисол зангзадаи худро мисол ба ҳаракат медаронанд, ҳама ино бисёртар шаванду фарзандонашонро раҳм кунанд, ба фарзандони худ раҳм кунанд. боқӣ худоҳофиз то дидори оянда.